Салому алейкум, мухлисони репи тоҷик, мухлисони Креатив Продакшн. Ин ҳози мо дар студияи худмон, яъне Креатив Про, ҳозир дорем. Қатъи бародармон Седволф тайёрӣ дидем барои треки нав аз сар додан. Ҳар ду хай лирика буд, идо хулоса бировардем, ки хотири мухлисо, касое ки мегӯянд, мо андер тайёр карда хонда наметонем, андеграунд тайёр кардем. Чиста дисай, кадомо ба худаш чӣ хеле меқапаша, худаш медонад, ки кида ҳамин дис тааллуқ дора. Марҳамат, гӯш кунем. Баба полоса будам ба поняткай детский. Я тусала ай пешай кафош маньякой детский. Эълон ама таваҷҷӯ мо кардем ҳуҷум. Набола виднесли додари чӯ иё ай дашти ҷум хам бидам. Зараршон кардай 21 танк бамбита. Бастаки и бошқатита як гигант қанфида. Ай тори саршон мекунем чорчала кафида. Чизе ки тештат надошти чӯ. Пробежка, флоу, рифма, подача, вазни сухан, поддержка, қатъи вохтеска, даги суян омадем, яъни макани пагондоро бепагоша вақте намена фигри пагоша мегум. Хай, мухлисони репи тоҷик, ждать кунен, трек тайёр шид, ба қарбӣ мепартоем шаб. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем.